Мо се кас будем. Берунда оташ сар шуд. Буромда чизе гап буромдем хонаве. Ҳами снаряд омда буромад пеши мо аз тарафи қирғиз. Ҳамин хел шудем, акун се кас будем, ҳазр мо почо осколка зедаги, секираги. Сони бансева рафтем. Ва бансева акун тавба карда ва ҷавоб дод, имрӯз омдам акун. Вай ду нафар? Ду нафарам, як кашаре ҳамин маҷроҳоти хор рафтем. Ҳамрӯз Темирали. Амак бачатон, боз писаратон ҳам вай шуданд? Писарам, писарам нағз, ваям сар. Куҷошон ба аст? Вай гарданаш ба осколка даромадагӣ. Ваям омад, табобат шуда ваям. Чанд вай задааст, духтуро ҳисоб кард? Осколка даромадагӣ да мӯл ҳамин. Чанд осколка даромадааст? Намедонам, гуфтигишон. Мӯл асо майда майда мӯл, ду якташ сар калонтари, мондагиш ҳамаш майда осколкаҳо задааст. Аз ҳар ду потон? Сар кардаги бас шундиму эсиба бузилиша намедонистем. Инҷо эси сар кардаги гуфта шундем. Якбора сар шуд, намедонам. Соатҳои чанд ҳамон минамиёташонро партофт инҷа ба? Хеле панҷ шам будааст, ёда вақт панҷу шиш. Он вақт куҷо будед шумо? Кӯча буромда будум ман, кӯча буромда. Тирпарон шуд, ҳам занакҳои гусел кардем поин бачаҳои. Худам инҷа истода будем. Сонаям шуд. Кай омадед аз беморхона? Беморхона дина. Намози шаба ҷавоб дода омадем. Кадом беморхона ба бистарӣ карданд шуморо? Бобоҷон Гафуров. Беморхонаи марказӣ ба? Шумо аз инҷо бо чӣ бурданд? Мошин кардем, мошин. Мошини худтон кардем? Не, ҳамин ҳамсояро, хештам.